бале, гап занед. ҳамин вай масъалаи устод бозии шахмат ки шумо мақсад ҳаром гуфтед, бисёр ҳамин нофаҳмиҳо байни мардум эҷод шудааст устод. Ҳаминро агар мешуд ҳозир бо пуррагӣ мегуфтед ҳаминро. Яъне ки ҳозир Ҳозир мисол хайр. ҳозир ман вай гуфтам мисол як хел ҳолатам мисол ҳозир дар телефонҳои мо мисол бозии шахмат ҳаст. Вақте ки холим мешавад, мо бо як дӯстонмо шахмат бозӣ мекунем. Мисол вақта мемонем 3 минут айн тараф, 3 минут авай тараф. Яъне ки як бозӣ тӯл кашад максимум 6 дақиқа максимум. Яъне ки дар стандарти ҷаҳонӣ нест. Мисол бозии блитси шахмат ҳаст ки мисол дар тамоми ҷаҳон, яъне ки чемпиони ҷаҳон мешавад ё рапид. Ки вай махсусан мисол як бозӣ агар тӯл кашад гакти 5 минут, 6 минут ё яъне ки ҳар хел ҳолатае ки вай умуман вақти намоз ё яъне ки вақти як чизро гирифтанаш ғайриимкон аст. Ё мисол он ҳадисе ки Ибни Аббос разияллоҳу анҳу ва разо яъне ки гуфтанд ки дар назди ин бутҳо чи эътикоф истодаед. Аку устод чихе гӯям ки ин хеле дур аст аз ҳозира намуди бозии шахмат, яъне ки дар вай фигураҳошон вообще ягон хел на расмаша ин фақат дар фигураи аспаш як каллаи аспай тамом, яъне ки шоҳ ва дигар чизо умуман ин монанд нест. Ва ягон чизи яъне ки ҷондорми биҷонми ва бисёр уламоҳое ки мо низ ба илми онҳо бовар дорем, яъне ки ҷавоби дигаргун доданд. Ҳамин мо мехостем ки шумо пурра ҷавоб медодед. Он сухани Ибни Аббос радияллоҳу анҳумо аз як ҷиҳат бошад, аз дигар ҷиҳат вақта нагирадам. Вақти намоз не, баъди хуфтан 3 минут бозӣ кунадам ҳаром аст. Ин қавли мазҳаби ҳанафӣ ва 3 мазҳаб аз 4 мазҳабои уламо, аз 4 мазҳаби машҳур 3 мазҳаб шахмота ҳаром мегӯяд. Бародар, ман ҳаққи аз пеши худам ягон чиза ҳаром гуфтана надорам. Он чизе ки фардо ман рӯзи қиёмат дар назди Аллоҳ таоло ҷавоб медиҳам, шахмат ҳаром аст. Валлоҳу таъала аълам.